ҳар як интихоби мо паёмадҳое дорад. Ин фалсафаи филми «Хоби маймун» аст. филм дар бораи шахсе ҳикоят мекунад, ки як почаеро соҳиб мешавад, ки 5 хостаи ӯро иҷро мекунад, аммо ба шарте, ки бар ивазаш чизеро ба худ мегирад. Румӣ Шоазимов, коргардони филм, танҳо барои нахустин филми офаридааш дар хориҷи кишвар соҳиби 5 ҷоиза шудааст. Герой загадывает желание, что он захотел 50 000. Он завидует. қаҳрамони филми ман мехоҳад соҳиби 50 000 шавад, зеро ба ҳамсояи худ, ки дар лотарея ин маблағро бурд кардааст, ҳасад мебарад. Як шаб ба наздаш маъмурони милиса омада, ӯро бо худ мебаранд ва хабар медиҳанд, ки писараш фавтидааст. Баъд аз ташриф ба сардхона ба манзилаш бармегардад ва вакили дифоъро мебинад. ин адвокат мегӯяд, ки духтари нафари маро киро карда дар фавти писари шумо айбдор нест ва ӯ худ айбдор аст, ки фавтидааст. аммо падари духтар бо ин вуҷуд омода аст бароятон 50 000 бидиҳад. Но при всем этом мой клиент готов вам дать 50 000. филм дар жанри афсонавӣ таҳия шудааст ва коргардон мегӯяд, бинандаи амрикоиву аврупоӣ ҳам метавонад дар ин филм қиссаи зиндагии худро бинад. Нет конкретный, для меня важно показывать героев не конкретно. бароям муҳим нест, ки қаҳрамон дар кадом кишвар зиндагӣ мекунад. ин филмро метавон дар Афғонистон ва Узбекистон тамошо кард ва ин мавзӯъ барои ҳама халқҳо доғ аст. барои ҳамин ман жанри афсонавиро интихоб мекунам. Жанр мистической сказки. румӣ баъди хатми донишкадаи коргардонии Москав ба таҳияи филмҳо дар киностудияи Тоҷик филм шурӯъ кард. мегӯяд танҳо дар жанри афсонавӣ филм таҳия мекунад, то шӯрои бадеӣ натавонад ба намоишномаҳояш тағйирот ворид созад. ман барои худ меъёр гузоштам, ки филми маро метавонанд наврасон ҳам тамошо кунанд. ман дар филмҳои худ ҳаргиз синаи урёни зан ва фаҳшоро намоиш намедиҳам. бароям муҳим аст, ки оё фарзанди ман метавонад ин филмро тамошо кунад. аввали соли оянда филми дуввуми таҳия кардаи румӣ бар пояи осори Темур Зулфиқоров, нависандаи рӯззабони тоҷик, дасраси тамошобин мешавад. номи филм хаёлпарасти музофотӣ аст ва фоҷиаву масҳакаро дар бар мегирад. дар бораи он қисса мешавад, ки падар мехоҳад духтарашро ба шавҳар бидиҳад ва хостгорон ба манзилаш меоянд. дар миёни хостгорон тоҷирону бонкдорҳо ва овозхонҳо ҳастанд. тамошобин ҳар яке аз онҳоро мешиносад. румӣ Шоазимов ҳадаф дорад филми севуми ҳунарии худро рӯи навор биёрад. мегӯяд ҳарчанд кишварҳои хориҷ ӯро ба кор даъват карданд, вале мехоҳад дар Тоҷикистон бимонад.